در جمهوری تاجیکستان با شرافت صاحب استقلالی انعنه و سنت‌ها و جشن‌های ملی مردم کهن بنیاد ما احیا گردیده ارجگذاری با آنها سال به سال بیشتر شده ایستاده است. جشن سده در میان جشن‌های ملت تاجیک مقام و منزلت خاصه دارد، زیرا آن افاده‌گر آمادگی به گردش طبیعت میباشد. در رابطه با آنه که این جشن خصوصیت تقویمی داشته، آن یک نوع آمادگی مرد دهقان به کشت و کار بهاری را دارا می باشد. جشن سده افاده پیوند زندگی انسانها با طبیعت، دوره آمادگی به استقبال بهار و نوروز. اینچنین دوره نهالشینانی، کشت و کار بهاری و دیگر کارهای کشاورزی می باشد. 1 فوریه در باغ فرهنگی و فراغتی به نام ابوالقاسم فردوسی شهر دوشنبه جشن باستانی تاجیکان و میراث مقدس نیاگان سده در سطح بلند تجلیل گردید. جهانگیر سفرعلیزاده گزارش می‌دهد. جشن сада яке аз ҷашнҳои бостонии мардуми тоҷик буда бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар замони соҳибистиқлолӣ аз нав эҳё гардид ва бо суннату анъанаҳои хосаш дар саросари мамлакат ҷашн гирифта мешавад. ба истиқболи шоистаи ин ҷашни қадима имрӯз дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи абулқосим фирдавсии шаҳри душанбе барномаи бошукӯҳ доир гардид ки дар он кишоварзони шаҳру ноҳияҳои мамлакат маҳсули дастранҷи хешро ба намоиш гузоштанд. дар даромадгоҳи ҷашнгоҳ гулхан ки рамзи ҷашни сада аст афрӯхта шуд. дар атрофи он сокинон ва меҳмонони пойтахт хушиву хурсандӣ намуда сурудхонӣ менамуданд. боғ фазои ҷашнӣ дошт. дар ҳар гӯшаи он кишоварзон аз саросари мамлакат маҳсулоти кишоварзӣ, тухмии зироат, ниҳолҳои мевадиҳандаву ҳамешасабз, гулу бутаҳои ороишӣ ва дигар маҳсулотеро ки ифодагари ҷашни сада мебошанд пешниҳоди сокинон гардониданд. дар ҳамин ҷо ҳамчунин техникаи соҳавӣ ва асбобу олоти кишоварзӣ намоиш дода шуд. дар тантанаҳои бошукӯҳи ҷашни сада ва намоиши тухмии зироати кишоварзӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иштирок намуданд. сада аз сипарӣ шудани зимистон, наздик шудани фасли баҳор ва оғози корҳои кишоварзон мужда медиҳад. дар гузашта ин ҷашн дар майдонҳои васеъ ва талу теппаҳо бо иштироки тамоми мардум гузаронида мешуд ки аз якдилию муттаҳидии аҷдодонамон дарак медиҳад. иштирокчиён, меҳмонону сайёҳони хориҷӣ дар базмгоҳи ҷашни сада намоиши навъҳои тухмии зироати кишоварзӣ ва техникаҳои соҳавӣ, гулу буттаҳо, ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои миллӣ, анвои меваҳои хушк, шириниҳо ва дигар маҳсулоти ифодагари ҷашни садаро тамошо намуданд. сайёҳон бо тарзи тайёр намудани таомҳои миллӣ, шириниҳои аз меваҳои гуногун омодашуда ва маҳсули дасти ҳунармандони тоҷик аз наздик шино шуда бо шавқ акс гирифта наворбардорӣ менамуданд. Нина Ивановна Денисова с Новосибирска. Первый раз на таком празднике, на Наврузе была, на празднике сада первый раз. Очень гостеприимные люди угощали. Просто необыкновенный праздник. Надолго запомнится. И в России будут с удовольствием смотреть все наши видеосъемки. С удовольствием сюда приедут. Здесь и спортивные соревнования, и концерты. А угощения, это слов нету. Необыкновенные блюда, которые готовятся еще издалека, из древних времен. Курутоп, шакарок, плов. Это просто чудо и красота. Спасибо всем организаторам. А народ очень великодушный, добрый, доброжелательный. А одежда, это вообще слов нет. Одна краше другой. И памирские наряды, и кулябские, душанбинские. Разные регионы представляют свои наряды. И все красочное такое. С удовольствием бы себе приобрели. Мне Душанбе очень понравился. Таджикистан люблю. Таджиков тем более люблю. بنده علی صاحبکار هستم، شاعر و نویسنده ایرانی. بسیار خرسندم که در جمع فارسی زبانان و ملت عزیز تاجیک در کشور تاجیکستان و شهر دوشنبه پایتخت این کشور
در روز برگزاری جشن صده که هستیم. بسیار بسیار خوشحالم که در یک گوشه‌ای از جهان در کشور تاجیکستان آداب و رسومی که ما در کتاب‌های شاهنامه من به عنوان شاعر و دوستان عزیزم ادبیات دوستان فارسی زبان به عنوان علاقه‌مندان در کتاب‌های شاهنامه و کتاب‌های پیشدادیان خوندند، امروز به عینه در کشور تاجیکستان داریم می‌بینیم. در سال‌های گذشته دوستانم به کشور تاجیکستان و شهر دوشنبه اومده بودن و طی کمتر از چند سال پیشرفت‌های قابل ملاحظه‌ای رو من داخل این کشور دیدم. وقتی که عکس و فیلم‌هامو توی فضای مجازی به اشتراک می‌گذاشتم، اینها میگفتن که واقعا اینجایی که شما رفتی شهر دوشنبه هست، اینجا واقعا کشور تاجیکستان هست. این حجم از پیشرفت، این حجم از تمدن چطوری توی یک شهر طی چند سال اتفاق افتاده. جای بسیار بسیار تشکر و قدردانی داره از دولت آقای امام علی رحمان بابت این حجم از ملیگرایی و بحث آگاه سازی مردم. شنیدم که در اختیار مردم یک عدد شاهنامه فردوسی قرار گرفته. بابت این بسیار بسیار خوشحالم. این رفتارهایی که دولت داره در کشور تاجیکستان برای مردمش انجام میده و آگاه سازی‌هایی که داره اتفاق میفته در کشور به عنوان یک نمونه بارز و یک سامپل باشه که کشور ما دولت مردای ما هم بتونن اون رو برای مردم عزیز ایران انجام بدن. همگان گیردی گلخن افروختن میرقصیدند، شادمانی میکردند. анъанаи ҷашни сада ин афрӯхтани оташ аст. таърихи пайдоиши оташ ва ҷашни сада ба подшоҳу шанг нисбат дода мешавад. ин анъана то имрӯз аз ҷониби мардум ҳифз ва амалӣ мегардад. дар ҳар гӯшаи боғ аз ҷониби боғпарварони мамлакат навъҳои гуногуни ниҳолҳои ороишӣ, мевадиҳандаву ҳамешасабз ва гулу буттаҳо пешниҳод гардед. сокинон аз ин ҷашнгоҳ бо нархҳои дастрас ниҳол харидорӣ намуданд. дар ҳамин ҷо ҳамчунин олимони соҳа тарзи дурусти шинонидан, парвариш ва дигар корҳои агротехникиро ба сокинон мефаҳмониданд. фарҳанги ниҳолшинонию боғдорӣ аз гузаштагони шарафмандамон ба мерос монда яке аз анъанаҳои ҷашни сада дониста мешавад. дар ҳамин ҷо аз ҷониби академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон навъҳои тухмии ихтиронамудаи олимони мамлакат ба намоиш гузошта шуд. дар баробари пешниҳоди навъҳои тухмӣ дастури кишт ва парвариши он низ пешниҳод гардид. ин тадбир барои ҳамкорӣ ва равнақ додани соҳаи тухмипарварӣ дар мамлакат заминаи мусоид фароҳам меорад. сада омад ки туро мужда диҳад аз наврӯз. خیز ای دوست بیا گلخن ساده بیافروز. بیبره تاریکی و سردی دیرا ساده تا به نوروز رسه بعدی 50 شب روز. дар дастурхони ҷашнӣ тибқи оини аҷдодӣ бештар донагиҳо, инчунин хӯрокҳои хушлаззат, мошкичирӣ, лӯбию нахудшӯрак, кашк, далда, калапоча, ширбиринҷ, ширкаду, ширроған, қурутоб, фатирмаска, дуғҷӯшӣ, умоч, шӯрбо ва ғайра пешниҳоди меҳмонон гардонида шуданд. хони ҷашниро нони чапотӣ, кулча, фатир, қалама, орзуқу меваҳо ва себу тарбузу ангур зебу зиннат бахшид. ҷашни саъда дар воқеъ таҷассумгари ғояҳои неки башардӯстона буда мардумро ба дӯстиву рафоқат, рамзи меҳркорӣ ва рӯшноӣ ба гармиро таҷассум менамояд. бо шарофати пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва бо шарофати соҳиби истиқлолӣ имрӯз ҷашнҳои неки аҷдодиамон, ҷашнҳои миллии мо давра ба давра эҳё гардида имрӯз бо як шаҳомату шукӯҳи хоса ҷашни саъда таҷлил гардида ва онро мардуми сарбаланди тоҷикистон ҷашн гирифта истодаанд. яъне ҷашни саъда ҷашни мулки номдор аст. дар ҷашни саъда тамоми бонувони тоҷик хӯрокҳои миллии қадимаи худро тайёр намуда пешкаши мардум намудем. мо бонувон кӯшиш мекунем ки тайёр намудани хӯрокҳои миллиро ба ҷавондухтарон омӯзонем. зеби зани тоҷик ин либоси миллӣ ва фарҳанги миллии худ аст ки мо онро идома дода истодаем ва ба ҷавондухтарон мерос мегузорем.
ба тавсияи олимони соҳа кишту кори зироати кишоварзӣ аз омодагии техника вобастагӣ дорад. имрӯз дар ин ҷашнгоҳ навъҳои гуногуни техникаи кишоварзӣ пешниҳод гардид. гуфта шуд ки солтосол ҳукумати мамлакат барои беҳтар намудани кори кишоварзон техникаи муосирро харидорӣ ва дастраси марди деҳқон менамояд. имсол низ дар ҷашни сада дар радифи намоиши ниҳолу зироати кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дигар маҳсулоте ки ифодагари ин ҷашн аст, гӯшаи имконияти сайёҳии мамлакат пешниҳоди иштирокдорон гардид. ҷашни сада аз ҷумлаи расму оинҳои аҷдодие мебошад ки аз даврони хеле қадим ба мо мерос монда, бо ҷашнҳои дигари миллиямон бахусус наврӯзи байналмилалӣ иртиботи қавӣ дорад. ҷашни сада ба анҷоми чилаи калон рост омада, аз он дарак медиҳад ки зимистон ва давраи сармои он ба охир расида истодааст. сада 50 шабонарӯзро то фарорасии наврӯз дар бар гирифта, аз наздик омадани фасли баҳору оғози корҳои кишоварзӣ мужда мерасонад. дар фарҷом барои иштирок дар ҷашни сада кишоварзони фаъол бо диплому ифтихорномаҳо қадрдонӣ шуданд.